я халати фасони бад ёфтагимтона двойкая халат не двойкай духтаро як буракак биненда чихе хушручаяй медонен чанд сомон бори 280 сомонаяй акция рафтестай духтарак худш бура оварда будай мана марамат акция рафтестай медонен чанд сом кардагай 170 сомон бовар мекунен ина 280 кам набуд 170 сомон шид успет кунен фақат успет кунен ина касе дар кораи материалш ҳич намеша беҳад хушручаи моделаш успет кунен доставкатон мекунан и хели двойка халат ҳам қабурои хушру бисёр дураи хуарак ина будурен бу сранҷикаша я бур хабар бигирен да маҳқултон мешава шарфам дора румолам дора киртаям болопушам хулас ҳама чи ҳастай духтарако як нуқтаи савдора ёфтам шарфҳои оригинали турецкику дифферензо хай медоне на 160 170 сомон кам нестай шарфш ина марамат 100 чанд сом шумода 120 сомон ҳамаи цветош ҳастай дифферензои оригинали туркия ки ҳичи намешава марамат касседа дар кора ин расветкора биренохи аҷоибот хушру якта мегири чанд сол мепӯши баъд румолш ҳам доран ҳамин дифферензияра тамошобино румолш калони хушрувай ина биненда модарҷоно да духтарако хитонда баҳазу роҳатай бигирен зимистона мазза карда ҳамира кашида мебурорен ина марамат касседа дар корай тамошобино рақамоша мемонум бинависен доставкатон мекунан иҷада банехе румолои хушру доран диден румолчошон чихе фасонакай медонен чанд сомон борош ҳамаш бори дубаю бори туркияй нархи ё 45 сомон ай бовар мекунен 45 сомон ина хоҳишмандо тамоми расветко тамоми модело беҳад бисёрай беҳад хушрувай хоҳишмандо муроҷиат кунен даравакак доставкатон кунанд и қабурои духтарак хушру будай духтаро як боракак биненда тоза бори пекинай ина марамат каседа дар корай 650 сомона двойка ҳозир 400 чанд 430 сомон ина двойкаи айфон каседа дар корай духтаро 430 сомон метавонен ира бинен чихе хушручай ҳозир ҳами сезони ҳами ай двухниткая я материалаш мана 430 сомон 650 сомонаш ина ҷиваншира бинен чихе фасонай ира брукушинам хе сангча доштай бараш диден ҷиваншии фасони хушру инора ятта мегири ку чанд сол мепӯши инона аз мода мерава на мисол материалаш дига мешава хулоса ҳама тарафаяй 430 сомон марамат духтаракои хушру рақамош ҳастай борои фасон бисёр дорай духтарак вақт дошта бошен биёен аз наздик бинен вақт надошта бошен нависен доставкатон мекунанд духтаракои хушру нозашоб ки ҷо омадагием нигоҳ кунен бори нав қабул кардаги будаи хоҳаракам ҳозир ҳамаша распаковка чек мекунем нархош качиш мода мефаҳмонем ина пачка пачка бор овардагиай духтаро дасти аввалай бора худаш овардагиай нархиш нархи беҳтаринай марамат хоҳишмандо тамошо кунен ҷудогона навор карда нархош кати ҳар якча мефаҳмонам лекин нархош қимат нестай дастрасай марамат рақамош ҳастай инстаграмша мемонам будроен подписатсия кунен бо кати худаш ҳамсӯҳбат шавен дар бораи нарху навову дигараш марамат хоҳишмандо ира бинен охи чихе хушручая ина турецкий стил касседа дар корай 380 сомонай дохилиш бо начос дора ина ғавсакак палтои фасони хушрӯи бои гуфти гапо ҳамагӣ 380 сомон бора худаш овардагиай духтарак арзон кардагиай бороша бо аидам арзон агар дар кортон боша ин ози пуштаги хича нишон метам аишда бо арзонай иша чанд сом кадиҷон 370 иш бо 370 сомонай мана марамат ишам начос дорада ина духтаро дар кортон боша немхе борои начосдораки фасонаки хушрувак бинависен ҷошта доставкатон мекунанд борои хушру двойка кирта шарф румол ҳамаи чӣ дора духтаро ина калташам будае калташ чанд сомай 280 сомон калташ бо чихе багати метова духтаро ина марама дар кортон бошад 280 сомоне калташаш бо аҷоибот буда ина дарунша бинен чихе мех доракай размерош ҳастай бинависен ҷошта доставкатон мекунанд ё ки биёен ина бороша тамошо кунен киртаи нав нишонтен гуфта бисёр навистен духтаро нигоҳ кунен
киртаи зимистонаи ҷораваки фасонтон ёфтум. Ира мешава ҳам ҷоравак кунен, ҳам ҳаррӯзапӯша кунен. Ина марамад модели пӯштагии худаши духтарака баданаи фасона бинен. Бо и фасоншам аҷоибот хушрӯай охи. Материалш ғафси зимистонае. Шута мепӯшен беҳтарин вариантай. Медонен чанд сомон? Ҳамагӣ 250 сомон. Размеро ҳамаш ҳастай. Ира бинен охи чӣ хушрӯчае духтаро. 250 сомоне. Чиста турецки стили фасони хушрӯ. Поёнгиша як бор нишон текҷон. Ина дидена духтаро чӣ фасонай. Ҳамагӣ 250 сомон. Размеро ҳастай. Бинависен чизе нафаҳмиден бинависен бо шумода пурра мефаҳмонанд. Доставка доранд. хоҳен биен аз наздик бинен. хоҳен нависен ҷошда шумода доставка мекунанд. ира бинен чӣ хушрӯай. дар ҳақиқат ҳам хушрӯай. комбинированияи духтаро нигоҳ кунанд. инҷаш вай омадагай бархат омадагай. инҷаш пӯша бо намедонам я материали ғавсаки фасонак. духтаро варианти киртаи вечерни, киртаи тӯйравак мепурсен. ина марамад варианти тӯйраваки фасон натуралкаяй. размеро ҳамаш ҳастай. размери калон майда. ина платья дар кортон боша ҳатман нависен ҷошда доставкатон мекунанд. 380 сомона киртаяй лекин шумода 299 сомонда метиҳанд. ина бархти натуралкаи фасони хушрӯ. рақамҳои хоҳарака мемонам. каседа дар курай бор бисёр дора. вариант беҳад зиёдай. нависен доставкатон кунанд. ана духтаро дар инҷа боша ма шумода тоза ласинои турецкиро нишон метиҳам. ҳам тобистонаш ҳастай. нигоҳ кунен ҳами гил. ҳам зимистонаш ҳастай. нархҳо ай 100 сомон сар мешава то 180 сомона. ина марамад ай 100 сомон то 180 сомона. ина ми зимистонаш чанд сомай? 180. ҳами зимистонаша ранги бурукай духтарон қа хушрӯа ино ҳичи намешаванд. ато бистонаша чанд кадагӣ? 120 ина 150 мефурӯхтай. ҳозир 120 сомон кардагай. ана и глоша нигоҳ кунен. баъд сатсматам ябора ба нишонам бутеҷон. ана нигоҳ кунен да духтаро. ина зимистонаш диден чӣ хушрӯай. друнош инамхе начос дора. тонки начоси фасон. ана баъд ина иш боша тобистонашай. ина иш тобистонашай. хулоса ина тобистонашам ҳастай. ҳа ишам зимистонаш будай тобистонашам ҳастай. плотни фасони хушрӯ. ана бесанг бе ҳичи мепурсанд. бесанг бе ҳичи чанд сомай? 120 ба 100 сомоно чӣ хелияй? ҳамира тобистонаш 100 сомон. турецки тозая. ина мудам маҳқулай бисёр ёда. ина марамад тоза турки аз 100 сомон то 180 сомон. хеле ласинора бисёр мепурсанд рости. ина ангоркашам будая. ина духтаро яке ангоркашам хушрӯ вай ҳамёра гармак мегира. чанд сомай ангоркош? 140 сомон. размеро то размерои батала ҳастай. занҳои азиз медонам ки турецки намхе ласинора мепурсиден. мана хоҳаракҳои азиз апои хушрӯм метонен дархост кунен. ина вилветшам ҳастай. турецкан ино якам сортан. духтарак худаш борда рафта буд. худаш овардагай даста ба даста гуфти гапо бе паделка бе ҳичи. ира бинен охи янамуд сурае ки ино ҳич намешаванд. хушрӯгиша хай диден духтаро. чиста киртаи зимистонаи ғавсакаки фасонак. шушта мепӯшен. стилшам фасони скромни хушрӯай. медонен чанд сомон? 170 сомон. нархшам гарон нестай тамошобино. дига цветшам ҳастай. размерошам ҳамаш ҳастай духтаро. ина аз наздик нишонтон битим охи материала ки ира бинен роҳатае. шушта мепӯшен. размер ҳамаш ҳаст. ина беҳтарин вариантай. ҳар рӯза пӯшак дам хушрӯай. ягон ҷо равак даям хушрӯай. беҳтарин вариантай. хулас нарх ку дастрас 170 сомон. ма рақамҳои духтаракам мемонам. каседа дар кора ина бинависен духтаро. материал да тавозурай ки ҳич намешава. ира бинен охе ҳам гарм мегира. ина 170 сомон рақамоша мемонам. бинависен доставкатон кунай ё ки биёен бороша бинен да аҷоиботай. сезони наскихарӣ омад духтаро. наскиҳои фасонтон дар кор боша. ина марамад бори гуанҷу оригиналош турки оригиналош дар ин имҷа тамоми намудаш ҳастай. занона мардона кӯдакона. ина кадомиша мегирен? ай 15 сомон то 25 сомон. ҳатто ангоркое ки то 40 сом 35 сом ки ҷада 25 сомон ай паталокуш гуфти гапо. марамад ай 15 сомон сар мешава то 25 сомона наскиёи турецкиву гуанҷӯи оригинал. хоҳишмандо рақамошона мемонам. дар кортон боша доставкатон мекунанд. ира бинен охи чихе хушрӯай. чихе фасонай. качество гарантия дора. марамад
بدروین подписаться کنین. بороی خوشروی необычный духтарак бисёр дора.